Ассалому алайкум, кадбонуони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Имрӯз боз як захираи дигар барои зимистон бо номи шакаробӣ, яъне туршии шакаробӣ барои зимистон. Шакаробиро ман ду тарз тайёр мекунам. Имрӯз як намудашро ба шумо пешниҳод мекунам ва ба мо 5 кило помидор лозим аст. Помидорҳоро аз ранда мегузаронем ва албатта метавонед аз элак ва ё аз ғалбе ва ё кадом асбобе, ки ба шумо осон ҳаст, аз ҳамон истифода кунед. Инҷо муҳим он аст, ки пӯсти помидорро гирем ва шираву шарбати помидорро ҷудо карда гирем, яъне ба мо ана ҳамин шираи помидор лозим аст ва шакаробиро аз ин тайёр. Афшураро ба шоҳкоса мерезем ва рӯи оташи миёна мегузорем ва зуд зуд мекобем, то тагаш нагирад, ва ҳамагӣ 5 дақиқа меҷӯшонем. Баъди 5 дақиқа ба он чор банча шибит, 15 дандона сирпиёз, барги бу, 1,5 қошуқи ғизохӯрӣ намак илова мекунем ва боз 5 дақиқаи дигар меҷӯшонем. Баъди 5 дақиқа ба он помидор, қаламфури булғорӣ меандозем ва боз 5 дақиқаи дигар меҷӯшонем ва хуб омода шуданд. Барои сирка кардан қошуқчаро ҳам меҷӯшонем ва акнун ба зарфҳои поку тоза кашида, барои зарфи 1 литра як қошуқча сирка меандозем ва сарпӯшҳоро монда, бо шишабанд маҳкам мекунем ва хуб омода шуданд ва мисли ҳамеша бо дастархон гарм печонида ду шабонарӯз нигоҳ медорем.